ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар кӯчаи Мирзо Турсунзода қарор дорем, назди Овир. дар инҷо Овир, дар ин тараф бошад донишгоҳи Славянӣ, дар инҷо бошад боғ роҳ ба сӯи Садбарг ва дар ин тараф бошад Ашан. хонаи фурӯшии имрӯзамон дӯстони азиз дар 10 ошонаи мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафт. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 54,7 метри квадратӣ дар 10 шонаи бинои навастройка. тирезаҳои хона дӯстони азиз раҳи калонро нигоҳ мекунад. худи биноям дар назди роҳи калон ҷойгир аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ, дари даромад, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона, ҳоҷатхонаву ҳамом. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, хона нав баъд аз таъмир мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. таъмираш нав аст дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки мебинед, таъмирашам зебо. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи калон мебошад дӯстони азиз. дар бино отопление гузарондагӣ, ҳамаи радиаторро часпондагӣ дӯстони азиз. албатта ки барқ ва об доимӣ мебошад. дар рӯ ба рӯи Овир ҷойгир аст дӯстони азиз. бинед чӣ қадар минтақаи зебо, минтақаи бениҳоят хуб дар назди бино боғ аст дӯстони азиз. дар он ҷо бошад Ашан. ман ҳамин хел меравем, агар дар он тараф аллакай бивши Зелёный бозор ва Садбарг мешавад дӯстони азиз. ва дар ин тараф камтар болотар поликлиника ва донишгоҳи Славянӣ. хулас минтақаи беҳтарин мебошад дӯстони азиз, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир аст. мактабҳо, садикҳо ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. худи хонаам чӣ хеле мебинед, хонаи хуб аст. ин ошхона дӯстони азиз тирезаи байни ҳуҷрагӣ дорад ва ҷо барои витишка. ин бошад ҳамом дӯстони азиз, ҳоҷатхонаву ҳамом. термекс ҳаст, системаи вентилятсиям ҳаст. нархи хона бошад дӯстони азиз 660 000 сомонӣ, $60,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳарду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дар рӯ ба рӯи Овир ҷойгир аст. маркази шаҳри Душанбе, минтақаи беҳтарин. дар назди бино супермаркети Ёвар, мактаб, садик, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир аст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 037 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.